ҳақиқати талх мега духтаре гар аз қазо дар хона келин мешавад, зиндагонӣ аз барояш бори сангин мешавад. бо умеди нек ба шавҳар мебарояд наварӯз. кору бораш гирьяву оҳ асту фарёд асту сӯз. медонед барои чӣ? барои он ки хоҳари шавҳар ба хона пушти пояш мекунад. я нагӯянд ё қайсангул бебаҳояш мекунад. заҳри худро ҳамчумор аз сина берун мекунад, наварӯси хонадонро бас ҷигархун мекунад. бо нигоҳи душманӣ ҳардам нигоҳаш мекунад, туҳмату беқадру беному табоҳаш мекунад. нисбати бечора ҳардам бадгумонӣ мекунад, ҳарфи ноҷову барояш бадзабонӣ мекунад. макру найрангаш чу шайтоне бисӯзад хонаро, хонаи ободу ширину раҳи деринаро. эй бародар, ҳарфи хоҳарро каме андеша кун. бо арӯси зиндагонӣ, яъне бо рафиқи зиндагонӣ раҳму шавқат пеша кун. дил меравад з дастам, соҳиб дилон худо. ширкати зиёратшоп бо ҳиҷома ва доруҳои гиёҳӣ аз ҷумла табобати гаймарӣ дар шаҳри Москва дар хизмати шумо аст.